Ассалому алайкум бародарони аҳли дини ислом, бародароне ки аз шаҳри Санкт Петербург, Москва, Қазоқистон мераванд мебиёнд. Ина марҳамат мошино. Ҳозир бародарое ки рафтан қатимон омадан, иншоалло як қиронишон падарка кардем. Бо мепурсем чун чӣ хел рафтан омадан. Дар канали Қори ҳатман подписатсия кунен, лайк монен. Барое ки ҳоли як билети ҳаҷ иншоалло разиград мешавад байни пассажиро. Чанди лайк бисёр мечиқем, ҳам мумкин возможност ёки комментарий менависӣ, поделиться мекунем, мумкин шумо бигирен аммо билети Макка ва Мадина рафтана. Кана бародар ҳозир мерем пассажирро мепурсем. Ин якай пештештаги узбекай. Ассалому алайкум. Ака қандайсиз? Яхшы. Қандай боруп кelyapsiz? Закон комфортам баз. Ака у нima narsa sizga? Rankta. Kim berdi sizga? Siz verdingiz. Rozimisiz? Normalniy bo'lyapsizmi aka? Xo'p, rahmat aka. Assalomu alaykum. Chiqir barodar. Chiqir rafta omadingizsen. بهترین رفتم اومدیم نه یک کرونی پدرکمون کردم ماشین بهترین کامفورت نومرو را اینجا گرفتید کانالی قلیسرا باشه اکا خیلی چخلی نیشتیاک چخلی رفتم اومدیستی یکان جولیش نیراست خود نومرو را اینجا گرفتی اکا با قرآن تو فاتم کردن انشالله با انشالله یه بیلتی حجی دیگر را رازیگرد میکنیم بایندون انشالله کدام میکنیم نه برادران ماشینو کامفورت نه лайкотона биҷиқин дига бародарон соҳиби қироншан шофёр монай ҳозир ин мошинша мепурсем. Салому алайкум. Чиқир ака? Рават, худошукр. Айҷо омадисай? Айгиринси гузашта омадем, мана нармани нар. Чиқир рафти омади ака? Хайт инҷа гирем. Номероро айҷо гирифтӣ? Айкадали Қорисалон гирифтем. Омадем, мана кадали Қорисалон китоб падар кардам, китоб беҳтарин. Не ки бурди хонада хеле намонаш бихонаш, а? Иншалло бихонам, ҳаррӯз. Алон нигоҳдор дига бачаҳоро чӣ тавсия метӣ? Ай дига бачаҳо мана мошинои последний модел Kia K5, последний Toyota. Аку раён ин мошино соза, гариҳо маъниш намекунад. Беҳтарин нашавин ки маън намекунад. Алон нигоҳдорат боша ака, дар ҳаққи мо доргӯ бош. Рама. Хуб.